рақобати дастаҳои мунтахаби футболи Россия ва Арабистони Саудӣ дар варзишгоҳи лӯжникии оғозбахши ҷоми ҷаҳон 2018 дар кишвари Россия мебошад. Ба ин хотир қабл аз бозии тамрини тими мунтахаби Россия бо ҳайати мукаммал доир гардид, ки дар он тамоми бозигарон ширкат намуданд. мо айни ҳол дар варзишгоҳи лӯжникии шаҳри Москав қарор дорем ва албатта дар ин варзишгоҳ тамрини дастаи мунтахаби футболи Россия оғоз шуд. Ҳамчунин Далер Кузяев дар ҳайати дастаи мунтахаби футболи Русия низ айни ҳол тамринҳои тими миллиашро баргузор кард бо ҳайати дигар бозигарон ва мо интизор ҳастем, ки дар бозии нахуст Далер Кузяев дар ҳайати асосии дастаи мунтахаби футболи Русия ба майдон меояд. Мунтахаби футболи Россия дар гурӯҳи А бо мунтахабҳои Арабистони Саудӣ, Уругвай ва Миср рӯбарӯ мешавад. Дастаи мазкур дар ҳоли нахустин рақобати хешро оғоз мекунад, ки қаблан дар якчанд бозиҳои дӯстона на он қадар хуб ҳунар намоӣ намуд. Бозии шогирдони Станислав Черчесов зери интиқоди коршиносону рӯзноманигорон қарор гирифт ва ба ин хотир рӯзноманигорон дар нишасти матбуотӣ ба сармураббии мунтахаби Россия посух ба суолҳои худро пурсон шуданд. Станислав Черчесов бо рӯҳи болида ба нишасти хабарӣ ҳозир шуд. Мавсуф ба суоли хабарнигорон посух дода иброз кард, ки онҳо талош менамоянд то дар бозии нахуст пирӯзӣ ба даст оранд. Ба суоли мо нисбат ба ҳолати немуҳофизатгар Далер Кузяев дар бозии дар пешистода Черчесов чунин ҷавоб дод. На завтрашний матч. Понятно, Далер пропустил несколько игр у себя в клубе, он и в сборной, и на последнем сборе играл из-за травмы. Состояние его на тот момент, когда он прибыл в частный сбор, было не такое, которое у него должно быть в обычном состоянии, но оно уже намного лучше. Все тесты показывают, что его состояние улучшается не чисто визуально, а даже мы же свои тесты делаем, которые мы можем сравнить с Кубком Конфедерации, правда его не было. Могу вас заверить, что у всех футболистов в этом плане заметный сдвиг. И Завера тоже сегодня тренировка дала нам пищу для каких-то опять размышлений. Часто меня спрашивают, кто будет играть. Я уже не раз повторил, что есть современный футбол, есть наша сборная, в котором есть стартовый состав, который будет на завтра в игре. Далее имеет такие шансы, как и все остальные. Станислав Черчесов дар фарҷоми суҳбат иброз намуд, ки дастпарваронаш ғолибиятро бештар мехоҳанд ва бинобар ин онҳо пагоҳ пирӯз хоҳанд шуд. машқҳои тамринии тими мунтахаби футболи Русия дар варзишгоҳи лӯжникӣ айни ҳол идома дорад ва пас аз чанд лаҳза албатта намояндагони васоити ахбори оммаи хориҷ ва умуман дигар рӯзноманигорон, ки дар ин варзишгоҳ қарор доранд, ин маконро тарк хоҳанд кард ва айни ҳол мо мебинем, ки тими мунтахаби футболи Русия ба бозии нахуст, ки санаи 14 июн баргузор мешавад, омодагии хеле ҳам ҷиддӣ мебинад ва айни ҳол дар ҳайати дастаи мунтахаби футболи Русия ягон камбудӣ дида намешавад ва ҳамаи ҳайати бозигарон омоданд, ки дар бозии нахуст ба дастаи худ кӯмак намоянд. Бобо Холмурозода, Акрам Калонов, Парвиз Норов, махсус барои барномаи хабар.